Боби ҳафтум. аз рӯзи ба водии вахш кӯчида омадани оилаи амаки Ҷамолбек акнун 2 ҳафта гузашта буд, ки духтари онҳо Адолат бемор шуд. ӯ 3 рӯз боз рӯи ҷойгоҳ мехобид ва янгаи Хайригул рӯзи дароз аз пеши вай наҷунбида ба рӯи вай чашм духта менишаст. янгаи Хайригул аз кӯчида омаданаш ба манзили Навобод сад пушаймон буд. агар амаки Ҷамолбек хуб гӯяд, ӯ худи пагоҳ бору буғчаашро аз нав мебаст. обу ҳавои ин ҷо ба мо намефурад. барои ҳамин Адолат касал шуд, гуфт ӯ ба шавҳараш. вале худ медонист, ки ӯро на обу ҳавои манзили нав, балки фикри ояндаи духтараш дар ташвиш мондааст. янгаи Хайригул ба чеҳраи рангпаридаи Адолат чашм духта, дарун ғам мехӯрд, ки духтари якаву ягона ва нозанини ӯ дар байни ин одамони ношинос ба дасти кӣ меафтаду чӣ мешавад. як шаб ӯ аз ин хусус ба шавҳараш гап кушод. амаки Ҷамолбек тамоман бепарвоёна гуфт, ки ғами инро нахӯр, ҳар киро тақдир карда бошад мегирад. ин ҷавоби хунсардонаи шавҳараш ба янгаи Хайригул сахт расид. мардҳо сангдил мешаванд, мегуфт ӯ худ ба худ. янгаи Хайригул боз аз он сабаб бештар дар ташвиш буд, ки амаки Ҷамолбек бо вуҷуди дар хона як духтари қадрас доштанаш, ҳар шабу саҳар диловарро ба хона кашола карда меовард ва ҳамроҳ хӯрок мехӯрд. гӯё ки бе вай хӯрад ҳазм намешуда бошад. ӯ мегӯяд, ки вай мусофир аст, одами хуб аст, ба мусофир некӣ кардан савоб. охир вай ба ҳар ҳол марди муҷаррад аст, мегуфт янгаи Хайригул. дили марди бегонаро кас чӣ медонад? Адолат низ ҳоло чашмонашро пӯшида рӯ ба боло мехобиду ғарқи фикру хаёлҳои худ буд. ӯ нав 17-ро пур карда ба 18 қадам ниҳодааст. ӯро падараш дар синни 10-солагӣ ба мактаби нави шуро ба хондан дода буд. муаллими нахустини ӯ марди миёнсоли самарқандӣ буд. Муҳаммад Каримзода мегуфтанд. вай бачаҳоро беҳад дӯст медошт ва аз сидқи дил кӯшиш мекард, ки онҳо зудтар хату савод бароранд. аммо ӯ ҳамагӣ 1 сол муаллимӣ карду шабе душманони мактаби шуро заҳр дода куштанд. мактаб чанд вақт бемуаллим монд. сонӣ аз Душанбе як муаллими дигар фиристоданд. вай ҷавони хушандому хушқаду қомате буд. муллои қишлоқ рӯзе дар масҷид ба мардум гуфтааст, ки муаллимбачаи нав духтарони шуморо аз роҳ бароварда вайрон мекунад. баъди ин гап аксари падару модарон духтаронашонро аз мактаб гирифтанд. амаки Ҷамолбек агарчи бисёр мехост, ки духтараш хонад, вале ба гапи дигарон даромада духтарашро аз мактаб мононид. ана ҳамин тавр Адолат дар мактаб хеле кам хонда бошад ҳам саводнок шуда буд. китобҳоро бемалол хонда, каму беш хатнависиро ҳам машқ мекард. Адолат ҳоло чашмонашро пӯшида фикр мекард, ки ба Диловар як мактуб нависад чӣ мешуда бошад. ӯ ба хотир овард, ки рӯзи аввал Диловарро бачаи фукаш дар осмон гуфта аламаш омада буд. духтар он вақт дар дил аҳд карда буд, ки дигар ба сӯи Диловар нигоҳе намекунад. аммо баъд чунон шуд, ки ҳарчи Диловарро зиёдтар бинад, боз ҳамон қадар диданаш меомад. агар ягон пагоҳӣ ё бегоҳӣ Диловарро ҳамроҳи модараш барои хӯрокхӯрӣ наояд, ё ин ки дертар ояд, дили Адолат маҳзун мегашту дар чашмонаш ашк ҳалқа мезад. лекин ҳарчанд хоҳад ба рӯи Диловар рост нигоҳ карда наметавонист. аз табассум
назар пешида ба чеҳраи диловар чашми ӯро хато карда дуздида нигоҳ мекарду чашмони сиёҳи пурнавозиш мӯйлабчаи ба зебашро дида дилаш сахт фушурда мешуд. вай рӯзона ва шабона танҳо монад, фақат дар бораи диловар фикр мекарду китфони васеъ ва қомати баланди ӯро пеши назар оварда мефахрид, ки ана ҳамин ҷавони олиҷаноб аз они вай аст. ва ҳамон лаҳзаи рӯзи якум дар болои мошин забонашро бароварда ӯро масхара карданашро ба ёд оварда механдиду сурх мешуд. адолат қатъиян намехост, ки диловар ба хонаи онҳо ҳамроҳи Аброр биёяд. вай Аброрро дар хаёлаш бо диловар муқоиса мекарду нигоҳҳои бешармонаи чашмони хунгирифтаи ӯро ба хотир оварда ба дилаш ваҳм меафтод. духтар аз нигоҳҳои ӯ пай мебурд, ки вай дар дил нияти бад дорад. аммо диловар дигар хел буд. аз ҳар нигоҳи ӯ дили духтар ба фараҳ пур мешуд ва агар ӯ ба вай каме наздиктар ояд, дили Адолат аз шодию ҳаяҷон чунон ба тапиш медаромад, ки ба гӯшаш мисли суми аспи даванд гуп-гуп садо медод. Адолат мехост, ки диловар тӯй карда ӯро ба занӣ гирад. духтар аз нигоҳҳои мафтунона ва сеҳрноки диловар кайҳо фаҳмида буд, ки ӯ низ ҳаминро мехоҳаду вале бо чӣ сабабҳое ба Адолат номаълум ба таъхир меандохт. балки ӯ аз падари духтар андеша мекунад, метарсад, ки одами наздики худро мабодо ранҷонад. наход вай нафаҳмад, ки падараш ӯро ҳатто аз Адолат ҳам бештар дӯст медорад ва агар ӯ домод шавад, аз дилу ҷон хурсанд мешавад. наход диловар инро надонад. медонад албатта, худ ба худ мегуфт Адолат. балки ӯ ягон фикру мулоҳизаи дигар доштагист. Адолат маҳз барои донистани ана ҳамин фикру мулоҳизаи дигари диловар мехост, ки бо вай дар танҳоӣ вохӯрда гапзанон кунад. ӯ ҳис мекард, ки то дар ҳамин хусус бо диловар суҳбат карда фикри ӯро нафаҳмад, ҳаргиз бо вай осоиш нест. бинобар ин Адолат ба ин қарори қатъӣ омад, ки ба диловар мактуб навишта бо ӯ дар танҳоӣ гап мезанад. ӯ чашм кушода аз модараш об пурсид. баъди касалӣ лабу даҳонаш тез-тез хушк мешуд. амаки Ҷамолбек сабаби касалии ӯро аз пашаи бутлоқ медонист. ин ҷо ҳама муҳоҷирон якборӣ аз заҳри пашаи бутлоқ касал шуда баъд одат мекунад, мегуфт ӯ хандида. вале дар дил аз касалии духтараш хавфи баде дошт, зеро вай медонист, ки баъзан муҳоҷирони нав аз захми пашаи бутлоқ бемор шуда мемурданд. янгаи Хайригул ба бемор як пиёла чойи гарми ширин дароз кард. азбаски Адолат 3 рӯзи охир дуруст таом намехӯрд, амаки Ҷамолбек фармуда буд, ки ба вай наботчой диҳанд, то ки аз гуруснагӣ беҳол нашавад. Адолат наботчои пиёларо гарм дам кашиду ба аъзои баданаш гармӣ давида, аз болишт сар бардошт ва дар ҷойгоҳ хеста нишаст. янгаи Хайригул аз шодии ин ки духтараш аз болишт сар бардошт, бо ҳаяҷон аз рухсораҳои ӯ бусида гуфт: духтаракам, худоро шукр, акнун сиҳат шудӣ. дилат чӣ таом мехоҳад, ки пухта биёрам? ҳеҷ чиз дар кор нест, сар ҷунбонд Адолат. очат садқа, ин хел нагӯй духтарам, насиҳат кард янгаи Хайригул. 3 рӯз боз ҳеҷ чиз нахӯрдаӣ. гули пажмурда бар ин шудӣ. агар дилат накашад ҳам, ба зурӣ ягон чиз хӯр, тезтар қувват гирифта сиҳат мешавӣ. дилам чизе намекашад. илтиҷоомез ба модараш нигоҳ кард Адолат. отат пагоҳӣ гӯшти тоза оварда буд. як ҳамсоя гӯсфанд куштааст, гуфт модар. агар хоб гӯӣ, шӯрбочаи тундакак ё ин ки тушбера мекунам, ба болояш ҷурғод рехта мехӯрӣ.
зани Идрисамакат як хурма ҷурғод оварда буд. Майлаш, тушбера пазед, бо ҷурғод мехӯрам. Бо дили нохоҳам розӣ шуд Адолат. Янгаи Хайригул аз ин ҷавоби духтараш шодӣ карда бархост, ки зудтар тушбера пазаду вай хӯрда ба қувват дарояд. ӯ Адолатро танҳо гузошта аз хона баромад. Адолат боз ба болиш сар ниҳода фикр кард, ки ба Диловар мактуб навиштанро ба таъхир андохтан хуб нест. Вай оҳиста бархоста аз як равоқчаи хона, ки китоби Гулистони Саъдӣ ва коғазу қалам гирифту чанги китобро бо нуги остинаш пок карда, ба рӯяш як пора коғаз ниҳод. Сипас баргашта ба рӯи ҷойгоҳаш нишасту каме фикр карда ба хатнависӣ даромад. ӯ барои он ки Диловар хаташро осонтар хонда тавонад, ҳар як ҳарфи арабиро чунон ки муаллим Муҳаммад Каримзода вақте омӯхта буд, алоҳида-алоҳида ва лунда-лундаҳак менавишт. Мактуб беунвон буд, чунки Адолат ҳанӯз намедонист, ки ба Диловар чӣ гуфта муроҷиат кунад. Калимаҳои одатии ака, рафиқро кор фармудан дар ин мактуб дуруст намеомад. Албатта Адолат аз китобҳои хондааш маҳбуби ман, ошиқи беқарори ман ва ғайра гапҳоро медонисту, лекин аз истифодаи онҳо даст мекашид. Ин хел гапҳо ба назари вай гапҳои даҳонзада шуда ва хушку холӣ менамуданд. Адолат дар дилаш боз гапҳои самимию гарме дошт, вале дар мактуби якум аз навиштани онҳо шарм мекард. Бинобар ин мактуби ӯ хеле оддӣ ва аз мактуби мустақил дида бештар ба давоми як мактуби дигар монанд буд. Ҳоло шабҳои моҳтобӣ сар шуданд, навишта буд ӯ. Шаби ҷумъа агар тавонед баъд аз баромадани моҳтоб маро дар таги тути калони лаби канал мунтазир бошед. Бо салом, Адолат. Духтар мактубро навишта шуду як нафаси дароз кашида, то шаби ҷумъа боз 2 рӯзи дигар аст гуфт. Лекин пагоҳ шаб мумкин нест. Рафту ин мактуб пагоҳ ба дасти ӯ нарасад, кори бесуд. ӯ коғазро чаҳорқат карда ба кисаи камзулчааш андохту боз сар ба болишт гузошт. Дар як кунҷи хона 2 куртаи навшустаи Диловар бо рӯймол печондагӣ меистод. Онҳоро 2 рӯз пеш янгаи Хайригул шуста тахт карда монда буд. Ҳар вақт вай куртаҳояшро гирифта бурданӣ шавад, мактубчаро ба қабади куртаҳо монда медиҳам. Дар дилаш мегуфт Адолат. Бегоҳии Диловар мисли ҳаррӯза ҳамроҳи амаки Ҷамолбек омада хӯрок хӯрд. Вақте ки ӯ ба ҷои хоби худ мерафт, Адолат ба модараш гуфт, ки куртаҳои ӯро диҳад. Янгаи Хайригул куртаҳоро чӣ тавре ки рӯймолпеч буд, ҳамон тавр накушода ба дасти шавҳараш дод ва ӯ ба дасти Диловар супурд. Диловар миннатдории зиёд изҳор карда рафт ва Адолат хотирҷамъ шуда як нафаси сабук кашид. 2 рӯзи оянда барои Адолат бо машаққат гузашт. Ҳамон шабе ки Диловар дар қабати куртаҳояш мактуби Адолатро гирифта рафт, духтар то саҳар нахобида дар ҷойгоҳаш ҳазор паҳлӯ мегашт. Вай дар изтироб буд, ки Диловар мактубро ёфта хонд ё не, агар хонда бошад ба чӣ фикр рафт. оё ӯ аз ин кори Адолат шод мешавад ё ин ки духтарро ба сабукӣ айбдор карда ба хаёлҳои дигар меравад. Не, набояд Диловар дар ҳаққи ман гумони бад кунад. Ниҳоят ба хулосаи муҳим омад Адолат. Вай ин хел одам не. Пагоҳӣ гӯё барқасди Адолат Диловар ба наҳорӣ хеле дер омада ва бо ҳамин изтиробии рӯҳии духтар даҳчанд зиёд карда, наход вай қаҳр карда бошад, мегуфт дар дилаш Адолат. Ё ин ки акнун шарм карда намеояд. Диловар бошад аз кори олам бехабар, мисли ҳаррӯза орому ботамкин, ӯ ба савори
падари Адолат, чаро дер кардед хандида, хобам бурда мондааст, гуфт. Адолат зуд ба сӯи ӯ нигоҳ мекунад. Мехоҳад аз чеҳраи ӯ, аз нигоҳи чашмони ӯ маъние хонад. Мехоҳад донад, ки оё ӯ мактубро хондааст ё не. Ногаҳон чашмони онҳо бо ҳам вохӯрданд. духтар сар то по дар оташи изтироб месӯхт, вале Диловар мисли ҳаррӯза бо навозиш табассум мекард. Лекин имрӯз Адолат табассуми Диловарро ба таври худ мефаҳмид. Мактубро хондааст. духтар як ларзиду дилаш таҳ кашида рафт. бегоҳии ҷумъа Адолат ба хона омадани Диловарро боз ҳам бо ҳаяҷони зур мунтазир шуд. Диловар ин бегоҳӣ низ мисли ҳарвақта орому ботамкин буд. Вай мардак аст. Дар назди отаму очам сир бой намедиҳад. Аз дил мегузаронид Адолат. Вай ин бегоҳ ба Диловар меҳрубонии махсус зоҳир мекард. Нимтани ӯро, ки ба як кунҷи хона печонда партофтагӣ буд, ба берун бароварда афшонду аз чангу хок тоза карда, баъд оварда ба як мехи девор овехта монд. Диловар ин меҳрубонии духтарро дида, ба сӯи ӯ бо чашмони пур аз меҳр нигоҳе карду барои он ки мабодо амаки Ҷамолбек гумони бад кунад, зуд ба вай рӯ оварда: «Ман акнун равам ҳам мешудагист. Раис ба идора биё гуфта буд». Аз ин гапи Диловар духтар чунин хулоса баровард: вай имшаб барвақттар рафта раисро мебинаду баъд дар ҷойи ваъдагӣ интизор мешавад. имшаб Адолат низ дегу табақҳоро барвақттар шуста ба хона даромаду ҷойгаҳи падару модар ва худашро барвақттар андохта, чароғро хомӯш карданӣ шуд. «Чӣ саросима мешавӣ, духтарам?» пурсид янгаи Хайригул. «Отат ба хонаи Идрис рафтагӣ. Отат наомада чароғро хомӯш накун». «Хайр, пастар карда мемонам», гуфт Адолат ва пилтаи чароғро пастар фуроварда ба ҷойгаҳаш даромад. амаки Ҷамолбек як поси шаб ба хона баргашт, ки аллакай моҳ баромада, хона бе чароғ ҳам равшан шуда буд. вале Адолат омада хобидани падарашро мунтазир шуда, аз хона баромадан наметавонист. амаки Ҷамолбек, ки рӯзона дар кори душвори заҳбурковӣ сахт монда шуда буд, баробари ба болиш сар ниҳодан хобаш бурду ба хурхур даромад. Адолат оҳиста бархосту камзулашро пӯшида, рӯймоли калони пашмини модарашро ба сараш андохт ва аз хона баромад. ӯ аз ҳавои сарди шабонгаҳ як нафаси чуқур кашида, нӯкҳои дарози рӯймолро аз таги қаноташ гузаронида ба миёнаш баст ва ба баландии лаби канал баромада ба сӯи тути калон нигоҳ кард. аз танаи дарахт шахсе ҷудо шуда чанд қадам пеш омад ва боз қафонокӣ рафта ба танаи дарахт часпид. вай кайҳо боз интизор аст, гуфт ба худ Адолат ва бо шитоб ба он сӯй роҳ мерафт. аз ҳаяҷони изтироб дили духтар губ мезад ва ӯ ҳашҳашкунон нафас мекашид. шахси ба танаи тут часпидагӣ то ба сояи дарахт омада расидани духтар чун ҷисми беҷон наҷунбида меистод. «Маро бисёр интизор шудӣ, ҷон?» пурсид Адолат наздик омада. марди зери дарахт як ҷунбида қомати худро рост гирифт. ӯ дар тан чакмани сиёҳи дароз дошт ва фашфашкунон нафас мекашид, лекин садое намедод. Диловар бо ҳаяҷон хитоб намуд Адолат. марди чакманпӯш зуд пеш омада духтарро бодастони дарозаш озод бардошту саросима поён фаромада ба сӯи қамишзор равон шуд. Адолат хатои худро фаҳмида ба даҳшат афтод ва бо ҳаррос фарёд баровард: «Ту Диловар нестӣ, Диловар! Натарс, ба ту фоҳиша чӣ фарқ дорад?» дандон совида гуфт марди чакманпӯш ва ба кофи дасташ даҳони духтарро пӯшонид. Адолат
бо ҳавли ҷон дасти ӯро сахт газид. марди чакманпӯш ҷонаш озор ёфта, духтарро ба даруни қамишзор партофт ва лагаткубӣ кардан гирифт, то ки тарсонда ба худ ром кунад. адолат ҷонсаракона аз зери пои марди чакманпӯш хеста гурехтанӣ шуд. ҳашҳашкунон талвосаҳои бефоида мекард. ногаҳон наъли пошнаи мӯзаи мард пеши чашми духтар ҷило доду ба синаи ӯ гупостзанон бархӯрда, ӯро ба замин афтонид. адолат вой очаҷонгӯён фарёди ҷонхароше бароварду дар байни қамишҳо ба печу тоб даромад. аз ин ҳол марди чакманпӯш низ ба тарс афтод, ки духтар мемирад. сагҳои деҳа акнун баландтар ва бадвоҳима акос мезаданд. диловар бедор шуда дид, ки дар паҳлӯяш Аброр нест. берун баромад. марди чакманпӯш хост, ки духтарро аз байни қамишзор бардошта ба оби канал партояд, то ки мардум агар мурдаи ӯро аз поёноб ёбанд, гумон кунанд, ки ба об афтода ғарқ шудааст. вале дар ҳамин лаҳза дасти пурзуре дастони ӯро маҳкам дошта ба қафо тоб дод. ту ҳам расида омадӣ, дандон хоида гуфт марди чакманпӯш ва хост, ки ба манаҳи рақибаш бо кала занад. лекин ҳамин дам ба шикамаш як зарбаи обдори зонуи диловарро хӯрда, дуқат шуда ба замин афтод. диловар бо як лагати дигар ӯро ба рӯи қамишҳо ғелонду ба сари духтари нимҳуш рафта, адолат, ин ман натарсед гуфта садо дод. диловар, ман мемурам гуфта, духтар ҷавлон зада нолиш мекард. диловар ӯро бо эҳтиёт аз замин бардошту худатонро рост гиред, адолат гуфт. адолат бо мадади диловар ду пояшро ба замин гузошта, аз daстони ҷавонмард маҳкам дошта гуфт: вай гурги дупойро пеш кунед. духтар ба зур нафас мекашид ва канда канда гап мезад. аз байни қамишҳо садои хирхири Аброр шунида шуд, ки мегуфт: ту фоҳишаи русиё худро сафед накун. агар худат ба ман хат навишта ҷеғ намезадӣ, ман ба ту чӣ кор доштам? худат хат навиштӣ, худат омадӣ. адолат беҳолона дурӯғ мегӯяд, гуфту дастонаш суст шуда лағжида ба рӯи қамишҳо афтод. диловар хомӯшона аз зери қаноти духтар бардошт, ки ба хонаашон барад. об диҳед, об, хоҳиш кард адолат. забони ӯ аз хушкӣ қариб ба комаш мечаспид. хуб, ҳозир хона равем, об медиҳам, гуфт диловар. вай дурӯғ мегӯяд, гуфт адолат бо овози паст. ӯ ба дасти диловар такя карда оҳиста оҳиста роҳ мерафт ва китфонаш дам ба дам меларзиданд. гирья лозим не, адолат, бо тамкин гуфт диловар. шумо дуруст гуфтед, ки вай гурги дупо будааст. мардуми содда мусичаи бегуноҳ гумон мекарданд. аз акоси беқарории сагҳо амаки Ҷамолбек ва Идрис ҳам бедор шуда берун баромада буданд. янгаи Хайригул чароғро даргиронд. паси ҳам қариб дар ҳама хонаю қамишкапаҳо чароғҳо даргиронида мешуданд. ба зудӣ зану марди қишлоқ ҳама дар назди хонаи амаки Ҷамолбек ҷамъ омаданд. ҳама мехостанд, ки ҳарчи тезтар аз воқеа бохабар шаванд ва ба диловару амаки Ҷамолбек саволҳои бисёри якхела медоданд. янгаи Хайригул аз нохушии ба духтараш рӯйдода хабардор шуда ҳунг-ҳунг мегирист. Аброр низ аз қафо омада бо овози баланд ба мардум муроҷиат карда гуфт: халоиқ, ба гапҳои диловар бовар накунед. ба ман худи адолат мактуб навишта буд. ман баромадам, вай омад. аммо диловар ба миён даромада ману адолатро зад. кани он мактуб, хунусо, бо ғазаб дуғ зад Идрис. Аброр як пора коғази чорхатро бо тантана ба дасти Идрис дод. ман ҳатто ин хатро худам хонда натавониста ба акаи Машрабов бурда хононида будам. диловар нобоварона
Он коғазро аз Идрис гирифту ба наздикии лампа бурда пичиро занон хонд ва ба Адолат, ки дар ҳамин ҷо дар суфачаи назди дегдон модарашро оғӯш карда меистод, нишон дода пурсид: «Инро дар ҳақиқат шумо навиштед?» Адолат аз оғӯши модараш сар набардошта мегирист. «Ба ака ҷавоб деҳ, духтарам», гуфт янгаи Хайригул. «Росташро гӯй. Ба номи Худо қасам, ки ман он хатчаро аз рӯи ҷойгаи худам ёфта будам», бонг зад Аброр. «Ту инро шунидӣ, духтарам?» пурсид амаки Ҷамолбек. «Дар назди мардум рости гапро гӯй». Баъди ин талаби қатъии падараш, Адолат сар бардошта гуфт: «Ман ба вай хат нанавиштаам, вай дӯст. Дурӯғ мегӯяд ин фоҳиша», гуфт Аброр. Идрис ба даҳони ӯ як торсакии обдор фаровард. Диловар ногаҳон ба хотир овард, ки он шаб дар торикӣ, вақти куртапӯшиаш, аз байни куртаҳо чизе ба рӯи капа афтоду ӯ саросима ба идора давида, онро фаромӯш карда буд. Маълум мешавад, ки ҳамин тавр мактубе, ки ба вай омада буд, тасодуфан ба дасти Аброр афтодааст. Диловар як нафаси вазнине кашиду бархоста ба тарафи Аброр равон шуд. Аброр, ки аллакай зарби дасти зонуи Диловарро дида буд, аз ваҷӯҳати ӯ тарсида ба қафо гурехтанӣ шуд. Лекин Диловар чолокона аз гиребони ӯ маҳкам дошта, чунон кашида тела дод, ки Аброр дар зери пои амаки Ҷамолбек дароз афтод. «Падарсаг», гуфт ӯ, «агар худи ҳозир дар назди мардум аз ин кас ва аз Адолат узр нахоҳӣ, аз ҷонат умед накун». Аброр ба таври худ ғурғур карда чизе мегуфт, вале касе гапи ӯро гӯш намекард. Мардум ӯро нафрат мекарданд. «Монед аз назарам тезтар гум шавад», гуфт амаки Ҷамолбек, ки аз ғазаб меларзеду ба зур худдорӣ мекард. Аброр бархосту ду қадам дуртар рафта, чанги чакманашро афшонда гуфт: «Хайр, Диловар, дар ёдат истад, баъд аз ман гиламанд машав. Идрис, ту ҳам. Ҳушёр бош, сари худатро нахӯрӣ, бача», гуфт Идрис ба вай. Аброр чун соя нопадид шуда рафт. Янгаи Хайригул ва Адолат ба ҳамдигар такя карда ба хона даромаданд. Идрис амаки Ҷамолбек ва Диловарро ба хонаи худ таклиф намуд. Диловар узр оварда ба сӯи Қамишкапа равон шуд. Мардум низ ҳама хомӯш хона ба хона мерафтанд.